Ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз мо дар бораи чӣ гуна дар видео гузоштани лайк, подписка, колоколчик бе фони сабз гузоштанро пешкаши шумо мегардонем. Дӯстони азиз, агар дар канали мо обуна шудагӣ набошед, подписатсияро бо колоколчикаш пахш кунед, то ки аз видеоҳои навбатии мо бехабар нагардед. Дӯстони азиз, агар видео ба шумо писанд омада бошад, баъд метавонед лайкро гузоред ё ки нагузоред. Ин аз шумо вобастагӣ дорад. Ташаккури зиёд барои дастгириятон. Рафтем. Барои ин медароем ба саҳифаи интернетии Google Chrome ё ки Yandex Browser. Дар ин ҷо дар поиск менависем скачат. Дар ин ҷо мебаред аллакай скачат, футаж, лайк, подписка и колоколчикро мо пахш мекунем. Дар меню тамоми сайтҳое ки лайк, подписка, колоколчик доранд мебарояд. Дар ин ҷо мо интихоб мекунем футаж, лайк, подписка, колоколчик, скачат пахш мекунем. Дар ин ҷо аллакай шумо дӯстони азиз дида истодаед тамоми намудҳое ки сохтагӣ шудаанд мебарояд. Аз ҳамин ҷо кадомеш ки ба шумо писанд аст, ҳамонро шумо интихоб карда ба он пахш мекунед. Кадомеш ки ба шумо писанд аст, пахш мекунед. Дар ин ҷо аллакай тарзи интихоб карда, футажи интихоб кардаи шумо мебарояд. Агар хоҳед ки тамошо кунед ки дар ҳақиқатан ин футаж он чизе ки шумо мехоҳед ҳамон аст, инро пахш карда тамошо мекунед. Агар ки ҳамон бошад, начат скачиваниро пахш мекунед. Дар ин ҷо скачат mp4 1080-ро интихоб мекунед. Ин аз ҳама формати хубтар аст ки дар телефони шумо хубтар, дар видеои шумо хубтар намоиш медиҳад. Ман аллакай ин футажро скачат кардагӣ ҳастам дар телефони худ. Баъд аз ин ҳар дӯстон, ҳамаи шумо ҳар гуна программаҳоро барои монтаж кардани видеоҳои худ доред. Ман бошам аз KineMaster медароем ба KineMaster. Дар ин ҷо аллакай ман видеоро пахш интихоб кардагӣ ҳастам дӯстон. Дар ин ҷо слой, функсияи слойро пахш мекунем. Аз тарафи чап функсияи слойро пахш кардем. Дар ин ҷо чанд функсияи дигар мебарояд. Аз ҳама функсия ки дар боло истода аст, мултимедия. Мултимедияро мо пахш мекунем. Дар ин ҷо скачат карда видеое ки мо скачат кардагимем дар ин ҷо мебарояд. Лайк, подписка, колоколчик. Аз ин ҷо кадомеш ки ба шумо бештар писанд аст, бештар ба шумо маъқул аст, ҳамонро интихоб мекунед. Вақте интихоб ки кардем, дар экран фони сабз мебарояд. Фони сабзро бар тамоми экран паҳн мекунем. ва дар ин ҷо световой ключро интихоб мекунем. Световой ключ. Вақте интихоб кардем, инҷо галочкаи выключить мебарояд. Выключитро гирён мекунем. Аллакай шумо дида истодаед дӯстони азиз, сабзӣ аз рӯи экрани мо нобуд шуд. Мо галочкаро интихоб мекунем барои як бор дигар тафтиш кардан ки дар ҳақиқатан ин лайк, подпискае ки мондагии мо чӣ хел омадааст, чӣ тавр аст. Аллакай шумо дӯстони азиз дида истодаед, аллакай лайк, подпискаи мо аллакай баромад. Агар дӯстони азиз видео ба шумо писанд омада бошад, лайк, подпискаро бо колоколчик пахш кунед, то аз видеоҳои навбатии мо бехабар намонед. Ташаккур барои дастгириятон. Дар паноҳи Аллоҳ. Худо нигаҳбон.